имрӯз дар шаҳри гулистони вилояти суғд маросими қуръакашии чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Олӣ баргузор гардид. Дар ҷамъ омад роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон, Лигаи футболи Тоҷикистон, мураббиён, футболбозон ва дигар меҳмонон ширкат намуданд. ҳамчунин барои таъмини шафофияти қуръакашӣ намояндаҳои гурӯҳи мухлисони ҳар як даста низ даъват шуда буданд. ҳамин тавр дар даври якуми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ бошгоҳи Куктош дар майдони худ истиқлолро мепазирад. Равшани Куло ба меҳмонии Истарафшан меравад. Клуби марказии варзиш Артиш бо Файскан, Эсхата бо Хатлон ва Хуҷанд бо Душанбе 83 нерӯ месанҷанд. ҳамзамон дар маросим дастаҳои Лигаи Олӣ дар марҳилаи сеюм, яъне даври 19-уми мусобиқот ҳарифони худро пайдо карданд. дар ин давр қаҳрамони феълии кишвар Истиқлол бошгоҳи Равшанро қабул мекунад. Хатлон бо Куктош, Истарафшан бо Файскан ва Хуҷанд бо Душанбе 83 во мехӯранд. клуби марказии варзиш Артиш ба Хуҷанд ба меҳмонии Эсхата сафар хоҳад кард. ёдовар мешавем ки имсол дар 3-умин чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ 10 даста ширкат намуда дар 3 марҳила бо ҳам қувва месанҷанд. дар умум ҳар як тим 27 бозигӣ доир хоҳанд кард. санаи тахминии шурӯи рақобатҳо 4 апрел дар назар аст. тибқи муқаррарот дастаҳое ки зинаҳои 9-уму 10-умро ишғол мекунанд ҳунарнамоиро дар мавсими оянда дар Лигаи Якум идома медиҳанд.